ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи хечбек молодёжни светои навхали металликай. соли барои 1991 сола ки бензинка сардаш кор мекард. авто мотораш 1.6 литри простой, коробка механикай. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои прести, 4 балонаи 60%, радной краска, салон тоза. мошин мегад ҳолати хуба не ки хай кам мегад меличофа кор дора, инаша худатон мекунед. нархи мошин мега арзона 15500 сомония бардорам, бо арзонтар мешавад. омада биен мегане ки мошин камтар расход дора, инаша худатон мекунед. 15500 сомония конкретно одамони харидор боша, бо муомилаи хуб мешавад. мошин боша дар шаҳри Бохтар Қурғонтепа қарор дорад. ба кадоми шумо маъқул агар харидор ки боша, ин рақамои Тоҷикистон ва рақамои Россия аст. дар рақамои Россияшон имо, WhatsApp пайваст доранд. марамат муомила дорад. дӯстони азиз, марамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи караван светои золотисти соли барои 1997 сола ки бензинка сардашаст кор мекунад. авто мотор 1.6 литр, коробка механикай. сайстани мошин мегад беҳтарин сайстани. радной краска кондитсионер дорад, кор мекунад. 4 калпак, 4 балонаи 80%. мошин мегад нахаду бениҳоят тоза, ҳама ҷош мегад 100% кор мекунад. даже кондитсионерш мегад кор мекунад. хобсарош намегад мефурӯшем бо нархи 33000 сомонӣ бародарам, бо арзон мешад. омада аз пеш бинен, муомилаи хуб мекунем мега соҳибшон. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошо мегафонай кор мекунад, марамат занг зад дигар маълумотша гирен. агар шумо дар манхали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумотшо рой кунед, фурӯшда мегузоред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Vectra A аст ки соли барои 1992 сола ки бензин газ дорад, ҳардаш кор мекунад. авто моторш 1.8 литр мега соҳибшон, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошина мега нав мотор кадаги баъдро 4 баро мегад пачкай, ҳуҷҷат мегад дорад. дӯстони азиз, нагуфтиан чақа ҳуҷҷаташ ҳаста мегад. хоб аккумулятори пачка, салоншам тоза мегад. мошин дискаҳои 15 мегад, самбуфер, магнитофон дорад. рулш мегад рули гидравлика мегад. дӯстони азиз, хоб мотор мегад ва вообще умуман мегад масъала намехӯрад. мошин мегад сайстанаш беҳтарин, ҳама расходош кадаги аст, не ки номерои мошина мегад қатиш наметавонед, яъне ки мошина номероша мегирад мегад бе номер, яъне ки иша худтон маслиҳат мекунед. нархи мошина 16000 сомонӣ гуфта бародарам, бо арзонам карда мешад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Кулоб. мошин мегад мотор кадаги, мошина мегад бе расход. марамат номерошо тисела занг зада маълумотша гирен. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-Class CHK соли барои 1995 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авто мотор 1.8 литр, коробка механика. сайстани мошин мегад хубай. хоб дӯстони азиз, мошин мегад умуман задагӣ пӯшидагӣ мега надорад. ҳуҷҷатош мега 1 сола кадаги, балонош мегад пачки. фақат мегад мошини камтар меличофа кор дора, мегам як краскаша мегад, яъне фора мекунед, нахоҳӣ намекунед. мошин мега аяму вагон гирифтаги, як даст гаштаги мега, хелае ки чанд солае дасти як одам нагаштаги мега соҳибшон. балон нава мега, техпаспорт, яъне ки ҳуҷҷат 1 сола кадаги, фақат мега меличофа кам кор дора, яъне ки инаша худатон мекунед. нархи мошина 32000 сомонӣ гуфтаест, бо арзон мешад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Мастчоҳ. ба кадоми шумо маъқул аст номерошон тисела метавонед пурра маълумотша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ВАЗ 2109 аст ки мошини молодежни советский соли барои
1989 солае ки бензин газ ҳардушаста кор мекунад. аби мотор 1.5 литр. коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ мега 4 диска дорад. 4 балонаи 60% радной краска мехи магнитофон салон шамсудай мошин мега нахаду срош насун дар кора мефурӯшем бо нархи 12500 сомонӣ бо арзона мешавад. омада аз пеш мега бине дарон берунша бо муомила мекунем мега 1989 солай 1 сола ҳуҷҷат балон средни нахаду 12500 мошин бошад дар пойтахт шаҳри Душанбе қарор дорад. маърамат дигар маълумотша аз рақамҳои поин буда гирен. шумо давгарам хали мошинои фурӯшӣ хона замин квартира техника ягон чӣ барои фурӯхтан бошад маърамат сурат маълумотро кунед ҳамин хел эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Бадрон Дайво Некси аст ки коробкаи автоматча соли барои шуш 1994 солае ки бензини холияи суди шӯриш. абиё мотори 1.5 литр экономни простой коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега ҳуҷҷатош мега бурчидага 4 диска дорад. 4 баронаи 60-70% салон тоза мошин мега нахаду мега хадавоям дорад. фақат як ҳуҷҷат мекунем мега дига ҳамаҷош 100%. срош намегад мефурӯшем бо нархи 13000 сомонӣ бародарон бо арзон мешад. омада аз пеш бине мегад муомилаи хуб мекунем. мошин бошад дар шаҳри бохтар қурғонтепа қарор дорад. номерошо билайна метавонед пурра маълумотша гирен. 94 сол бензини холи 1.5 литр коробкаш автомат. аз шумо хоҳиш ки лайкора гузорем ва навора дар ватсапи мо поделиться кунем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст Бадрон Mercedes-Benz C-класса ки сечка элегант соли барои шуш 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторош 1.8 литр коробкаш механика сайстани мошин мегад беҳтарин сайстани 4 диска 4 баронаи 80%, 4 электропакет, радной краска салон яъне ки сафед. хоб салоншам тоза мошин мегад нахадое. мошин мега ҳолаташ мегад хуби беҳтарин мега соҳибшон хай бо маълумотое ки агар нафаҳмида бошед як бори дига тамос гирифта мепурсен. нархи сечкара мега 45 та гуфтесем бо арзона мешавад мега омада аз пеш бинен дарон беруншо ҳайкада бо савдо ҳам мекунем яъне ки ба шумо мегад муомила мекунем. мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт номерошо мегафона ба кадом умид кунед маъқул аст маърамат тамос гирен. агар шумо ягон реклама дошта бошед барадрон хона замин квартира мошин техника чизе ки набошад инам хел шумо суратоша қатъи маълумотошро кунед мо дар видео оянда эълонда албатта рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ мо аст дӯстони азиз Opel Astra F аст ки дар кузуфи хечебека ки инам хеле светҳои сурхай. соли барои шуш 1995 солае ки бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуб. мошин мега 4 балон мегад пачкай чашкош мега варид надорад. инам хали салон шамсуд аст магнитофон балон амаш соз мошин мегад нахадо мегад омада аз пеш бинен бо хай дигаша гап мезанем. балонш дорад навай ки 4 калпак салон намехе радной краска агар ки ба шумо краскаш маъқулай номерошон поён даҳам. нархи мошина мега 26500 сомонӣ гуфтесе омада мегад бинен агар ки маъқултон шид яъне ки бо қатъи одамони харидор мега савдо мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт 95 сол нархи мошин 26500 сомонӣ. маърамат дигар маълумотша аз рақамҳои тисели пои омода гирен. агар шумо мошин хар бошед дӯстони азиз дар комментария нависед кадом марка кадом солош мо албатта мошинои гуфтагишонро ҷудо карда мемонем. мошини фурӯшии навбатии мо аст дӯстони азиз Дайво Матиз аст ки солои намхели солои 1999 ки светои сафед. Дайво Матиз хеле ки дар комментария хоҳиш кардем. бензини холияи судишвориш абиё моторош 1.4 литр коробкаш механикаи мошина мега соҳибош дар ҳолати хуби техника мегад қарор дорад. инам хел маълумотош ҳаминай 4 дискаҳои худа 4 балонаи 60% радной краска сафед электропакет мошин мегад нахадо омада бинем. нархи мошина мега срош насум дар кора фурӯхтасе бо нархи 12500 сомонӣ бо яъне ки бо таргови бо арзона мешавад. росте ка маълумотоша пурраи баъд нагуфтем барои ҳамин камбудиша мо ҳам намедонем барои ҳамин кадомтон мехарен як бори дига бо камбудиша аз ба шумо пурсед барое ки модда нагуфтиян. мошин 12500 сомонӣ нархаш мошин дар Душанбе қарор дорад номерошон ва видеонай. дӯстони бисёри баъд гап намезанем кадом мошине ки шумо маъқул карден як бори дига занг зада бо аз соҳибашон маълумотоша пурсед. маърамат.
ماشین فروشی نوبتی است بعدران اوپل استراجا است که سالی برایش 1999 سالی که بنزین گاز دارد کار میکنند. آبی موتورش یک 6 لیتر کاروبکا مکانیک است. سایستانی ماشین میگه بهترین نخدو 4 تا دیسک های رادنوی 4 تا بالونای پاچکا خب خطاوی هم دارد. ماشین میگه به نهایت توزیع میگه 100% میگه اومده از پیش ببینید خیلی سویته سالنش هم توزیع بالون دیسک همش نوای دوستان عزیز یعنی که خیلی با معلوماتی پرش آسوی باشه میگیم برای که معلومات این ماشین هم خیلی بسیاری بد نیست. خب نرخ ماشین میگه 36500 سومانی گفته سه با کدامی که کنکریت خریدار است قطعی شما میگه یعنی که معامله میکنه. نرخ ماشین 36500 سومون 99 ساله که ماشین همه چیزاش کار میکند خیلی با گجایش که نفرین از صاحبشون میگیرین. ماشین فقط درون همی شهر داشته یعنی که شهر دوشنبه داشته است. نه رقم واویلونشون کار میکند کدامتون معقول کردن مرامت تماس گیرین نمیگه که فقط آدمانی خریدار میگه کدام میگه رد نمیخره میگه رد اینترس میگه ناراحت نکند مرامت خیلی معلومات گیرین. ماشین فروشی است بعدان تویوتا کارولا است که سالی برایش 2010 سالی که سودیفروش بنزینی خولیه آبی موتور جگ 8 لیتر کاروبکاش автомат ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. مشتری که نگفتن که دبی است که امریکا است که یک مثال اروپا نگفتن برای همین یعنی که پرسیده میگیرین. 4 تا دیسک های پرستیژ دارد 4 تا بالون 80% کانسنر الکتروپاکت کاروبکا автомат یعنی که مانیتور زد کبیر همش کار میکرد. ماشین میگه نخدو کانسنر همش هست. نمره ترانزیت ماشین هم خیلی سویت سربیس که 2010 ساله تویوتا کارولا 2010 بنزینی خولی. نرخ ماشین میگه 78 تا گفته سیم با ارزان هم میشد میگه کدامتون میخرین اومده از پیش بینین میگه معامله خوب دارد. ماشین میگه به یگان کمبودی همش 100% اینم خیلی مالادیوش نه 78000 سومانی 2010 سال معامله خوب دارد برادران. با کدام شما که معقول است مرامت تماس که لایک و نمونه و نوره پدل سکنه. ماشین فروشی نوبتی است بعدران باید تگه است اوپل استراجا است که در کوزه سیدان سالی برایشش 1998 سالی که بنزین گاز هردش کار میکند. آبی موتور یک 6 لیتری پراستوی کاروبکاش مکانیکای ماشین میگه در حالت خوب قرار دارد. این هم خیلی سویت باردو و دوستان عزیز هم خیلی سویتش هم خیلی سرخی باردو و 4 دیسک دارد 4 بالونه 60% ماشین میگه نخدو توقع واریانت های سومی خویله میگه نه علیش میشد نه ارزان میشد. نرخ ماشین میگه 30000 سومونه ارزان شد یگون چیز گفتگی نیست. اگر ارزان هم کنم ممکن کم ارزان میگه اگر که همین ماشین باشون معقول باشد نه رقمشون در پایین ویدیو نوشته است میتونیم پورا معلومات چک گیرین. 98 سال نرخ ماشین 30000 سومونه در شهر دوشنبه قرار دارد. نشد ارزان کردن یگون چیز گفتگی نیست برادران عزیز. اگر که ماشین سودا نشده باشد میتونید که شما سودا کده خرید شد توقع سومی خوری توقع آدمولی کان کرده آدمانی خریدار بهودا میگه زنگ نزنن آدمای کارگران توقع خریدار. خب دوستان این بود 12 ماشین فروشی که ما پیشکش نکردیم. تا ویدیو آینده خدا نگهبانی همه شما.